Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нека. Ман ҳастам Некрӯз, автори канали Некатоб ва чӣ хеле ки ҳамин названи видео фаҳмидед, имрӯз ман каме ҳам бошад ба ҳамон маълумоте ки дорум дар бораи зона 51 ки дар Амрико дар минтақаи ҷанубии штати Невада қарор дорад, каме ҳам бошад ба шумо маълумот диҳем. Сабаби ба навор гирифтани ин видео ва маҳз дар ҳамин канал бо забони тоҷикӣ ба он хотир аст ки як рӯз ман дар канали Некатобум эфир кардам. Як мухлиси ҳамин канали Некатоб савол дод ки дар бораи зона 51 чӣ медонед? Ман гуфтам ки уҷа мисол обични военная база ва одамо метавонанд уҷа раванд тамошо ва дар ҳамон комментария гуфт ки не, уҷа наметавонанд тамошо рафта, уҷа военни базаи серьёзная ва не толка уҷа военни база ва баъзе чизҳое ҳам дар уҷа рух медиҳад ва на танҳо ӯ дар ин фикр боварӣ дорад. Ман хиёл мекунам ки беҳад бисёранд одамое ки дар бораи зона 51 беҳад ҳодисаҳои бисёр фаҳмидагиянд ба монанди инопланетянада уҷа эксперимент мегзаронанд қапидагианша солҳои 60 ё 70 то ҳозира мисол қатишон да контакт пуромаданиянд ва ёра изучат кардестиянд. Хулоса беҳад бисёрай афсона, баъзе онҳо ҳақиқатанд, баъзе онҳо дурӯғанд. Хулоса имрӯз каме ҳам бошад дар бораи ҳамин маҳз зона 51 ба шумо каме ҳам бошад маълумот метиҳем ва дар ин видео ҳатман шумо мефаҳмед ки зона 51 чист ва барои чӣ маҳз ману шумо бар он ҷо рафта наметавонем айни замон. Ва ролика сар мекунем. Рафтем. дар аввалин ман мехоҳам як факти бениҳоят аҷоибро дар бораи зона 51 ба шумо расонам. Факт дар он аст ки мисол АНБ, ФСБ, намедонам ҳамон тамоми мақомоти қудратии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба шуморо бовар мекунанд ки ин гуна зона вуҷуд надорад, ин гуна зона 51 хулоса вуҷуд надорад, аммо факт дар он аст ки дар ҳақиқат ин вуҷуд дорад ва барои чӣ мақомоти Амрико ино пинҳон мекунанд дар ҳоле ки мисол дар карта Google даже дида мешавад ки дар ҳақиқат вуҷуд дорад, ман намедонам. Факти дуюмин ин аст ки дар ҳақиқат дар он ҷо баъзе аз олатҳои ҷангӣ, махсусан самолётҳои ҷангӣ, летающие аппаратора тестироват мекунанд. Баъзе мисол военни техникаҳое ҳастанд ки набояд дигарро донанд. Хулоса гап ки ҳамин хел чизҳои секретния дар уҷа месозанд ва тестироват мекунанд, коршоям ҳастанд ё ин ки нестанд, махсусан дар ҳамин зона 51 ва шояд ҳамин сабаб бошад ки зона 51 биданша иқрор накунанд мақомоти Амрико. Факти сеюмин дар бораи зона 51 ин аст ки дар тамоми вақте ки наздик мешаванд одамо дар ҳамун зона 51, точнее дар хиди зона 51 неу дар ҳамун границаш наздик шидан мумкин нест ба ин зона. Дар акси ҳол ба тарафи шумо тир мекушоянд. То ин ҳола хеле ҳодиса шидагӣ нестад, ба тарафи одамо тир кушодагӣ нестанд, аммо дар асл ягон касам дохил шидагӣ нестай. Тамоман и ғайри имкон, ба хотире ки дар ҳақиқат дар уҷа военниҳо меистанд ва ҳақранiyat мекунанд. Ва дар ҳолате ки агар шумо дар ҳақиқат хоҳед ки ҳамаи территорияи военни базаи 51 мисол аз назар гузаронед, шумо метавонед ки билети вая дар vegas.com ба нархи $204 дар ҳамин соли 2021 дар ҳамин моҳи декабр харидорӣ кунед ва шумо метавонед ки дар он ҷо мисол рафта қатъи дигарро ҳамчун турист иштирок кунед ба хотири аз наздик дидан ва шинос шудан бо ин зонаи афсонавии 51. Бале, просто так мумкин нестай ба уҷа наздик шудан, аммо агар шумо билет харем мумкин аст ягон чи фаҳмидестем маниша. Ман гуфта будам у дафтар эфирим ки дар ҳақиқат ин хеле зона вуҷуд дорад, аммо дар бораш бениҳоят бисёр афсонаи бад вуҷуд дорад, махс дар бораи ҳамин одамои савзак инопланетян пришелец меган, аммо ҳамаи ино дурӯғай. Албатта ки дурӯғай. Ягон намуд пришелец дар уҷа вуҷуд надорад, аммо сабаби асосиша мада шумо гуфтам ки уҷа военни базаи махфии Амрико. Барои ҳамин мумкин нест. Любой давлат да мумкин нест военни базаи махфи дар омада, не толка уҷа. Просто Америка зур реклама мекунад. Любой намуди товарша аҳамият додаги презентация Америка любой намудаш зурай. Ход телефонай вай, ход вай намедонам хонай, ход киноай, ход даже военни базашона. Ай ҳамин сабаб слишком популярния именно зона 51. И хеле военни база да ҳамаи давлатҳо почти ҳастанд ки махфиян ва арҷои махфишона ошкор намекунанд ва маҳз дар ҳамин хел военни базаҳои махфӣ тестироват мекунанд. Хоб, мо медонем ки уже и хеле база вуҷуд дорад. И база просто военни база ва мешавад ки билетша бихарӣ дар уҷа рафта дурунаш намедороранд, но дар территорияш мешава наздик шуда. Ва ҳатто агар шумо хоҳед ки дроен, грехта дроен ё ки дар территорияш вақте ҳастем мехоҳед ки просто беиҷозат дурен, албатта ки военни дар уҷа мисол назорат кардестай ба шумо иҷозат намедиҳанд. Албатта ба тарафи шумо тир намекушанд, аммо дар асл аз қафои шумо мошин мегарда ва назорат мекунад ки шумо мабодо ягон кор накунед, ягон кори хато.
ва аллакай ба шумо ҳамаи маълумотое ки ман доштум расондум ва дар охир ман як чиза боварии комил қатъӣ гуфта метавонам ки мо ҳамон қа чизеро медонем ки ба мо гуфтагианд, яъне дар интернет баромадаги ва удалил шудаги нестанд. Аузиёд мо дониста наметавонем. Мо намедонем дар уҷо на самам дели чӣ гапай, беғарзи ва ба забои ягон чизе ки ҳаста ё нестай. Аммо як чизаш аниқа ягон хе инопланетян нестай вуҷуда. На, дар бораи зона 51 ин қадар чиз астай. Уҷа военни база ва метавонад любой чӣ бошад, только инопланетян пришелец летающий талерка палерка дар уҷа нестай, вуҷуд надора, ин надошт. Ва ҳамаи киноҳо, газетаҳо, китобое ки ҳазорҳо та дар бораи зона 51 баромадаги, ҳамаш ба хотири просто бизнесе, шоу, намақа гап. Ва бо шумо буд Некрус. Дар канали мо обуна шудан фаромӯш накунед ва дар комментария нависед ки следующий видео дар бораи чӣ шава. Ма мехоҳам биром қайтон чахчах када мефаҳмонам чанд ки медонам. Агар надонам дар интернет меком информацияша ва омода дар шумо гап мезанам. Чили гуфтум, подписатсия кардан, лайк мондана фаромӯш накунед. То видеои оянда дар панои худо бошед. Хайр.